ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Соат 1 шав бародаро занг заданд ки ака Абдуллоҷон, ҳамун наворе ки барои масҷид када будӣ куҷо шид, удалит шид? Мо даромада дидем дар ҳақиқат YouTube удалит кадай ба хотире ки ма дар таи ҳамун навор нашид монда будам, авторский права доштай, вақто ки просмотр бисёр ки гирифт, YouTube гирифт, контент удалитш кард. ба ҳам хотир айсар алҳамдулиллоҳ мемонам ҳамаи навори тозаи мачита бенашид дуромада падилитса кунед, класс монед, алҳамдулиллоҳ ба дигарон равон кунед, кӯмаки хитона зарраи ҳам боша бирасонед. Ина иншааллоҳ ки мегузорам. Баракаллоҳу фикум. Один из наших братьев тоже там, у него тоже 200 тысяч подписчиков, блогер, алхамдулилlah, попросили, он подошел, иншаллах, сейчас будет пару минут говорить для своего канала, чтобы сбор идет, тоже даем братью пару минут, чтобы говорить, потом я даю отчет. ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон. пеш аз ҳама кор аввал салом аст, зеро ки салом худ эҳтиром аст. вақто ки мусалмон болои мусалмон агар ки ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу, ин аз ӯ гуфта мешавад ки барои шумо саломатӣ ва раҳмату баракати аллоҳро хоҳонам. имрӯз саиди ҷумъа аст, ба айна ки шумо рӯзи баракати ин рӯзро барои шумо хоҳонам. ва чӣ мегӯяд? мега ҳабибамро касе ки дӯст дорад, куҷо молик маро дӯзах дарорад. ба ҷону дил муҳибби мустафо бош, ба ёрони муҳаммад ҷон фидо бош. аллоҳумма салли ала сайидина муҳаммад. мақсади омадани мо ҳам ин алҳамдулиллоҳ тури 3-4 моҳ мешавад ки мо ҳамин масҷид мебиём. баъзан ҳолатҳо мешавад ки дар онҷа саҷдара дар китфи якдигарион мекунам. муроҷиати ман ҳамин ай ки ба хотири ҳамин масҷиде ки қориҷон чихеле ки дар ман гуфтанд, ман худ шоҳид ҳастам. ҳар он нафаре ки моро эҳтиром мекунанд ба хотири аллоҳ, ҳар он нафаре ки моро дӯст медоранд ба хотири аллоҳ, ин ба ҳамон нафарҳо муроҷиат аст ки ҳамин масҷиде ки алҳамдулиллоҳ тули 3-4 моҳ мешавад мо ҷумъаро мехонем, дар китви якдигарӣ сажда мекунем, яъне ки ҷош тангай. муроҷиати ма ба ҳамон нафарҳо аст, ба он нафарҳое ки дар наздики бозори Садавод ҳастанд, ба он савдогаре ки дар бозори Лубино ҳастанд, ба он савдогаре ки дар бозори Южной Ворота ҳастанд, ба он нафарҳое ки дар тамоми шаҳрҳои Россия кор ва фаъолият мекунанд, ба ҳар як мусалмон муроҷиат мекунам. ба он нафарҳое ки дар тамоми бозорҳои Тоҷикистон кор мекунанд, саҳми худа дар ин масҷид бигузорем. алҳамдулиллоҳ ман картаи хидмат намегузорам, номраи хидмат намегузорам. ҳар он нафаре ки мехоҳад ки мақсад занг бизанад дар ин дақиқ боша, ин ҳамин номраи қориҷон алҳамдулиллоҳ мегузорам ва картаи қориҷонам мегузорам. ҳар он нафаре ки саниватса, яъне ки шаку шубҳа дорад, алҳамдулиллоҳ занг бизананд. райони Октябрьский, инҷа фақат масҷид намешавад бародаро, масҷид мешавад, бо чӣ мешавад, мадраса мешавад. алҳамдулиллоҳ савоби ҷория. ҳар он нафаре ки мақсад як хишт мемонад, фарда рӯзи қиёмат шаҳодатӣ медиҳад ҳамун хишт ки назди аллоҳ да ки ҳамин бандаи ту алҳамдулиллоҳ дар онҷа хишт гузошта буд. бетараф набошен, ҳамаи он савдогарада муроҷиат дорам. боз ҳам мегӯям ки аввал ва охири муроҷиати мо нисбат ба ҳамин збор мешавад. лекин мутасадди ҳамин корҳое ки збор мекунанд, алҳамдулиллоҳ мо нестем. дигар нафарҳо ҳастанд дар шабакаҳои иҷтимоӣ, ба ҳамагон маълум аст. ба ҳамин хотир ки мо алҳамдулиллоҳ картара мемонем, картаи қориҷона ва номерошо мегузорем барои масҷид. алҳамдулиллоҳ ки беҳиммат нашавем. ақаллан як хиштам ки боша, ду хиштам ки боша, ҳиммат бикунем, ҳиммати мусалмонӣ худа нишон бидиҳем. муроҷиат ба ҳамаи мусалмонҳо, муроҷиат ба ҳамаи тоҷикзабонҳо, муроҷиат ба ҳамаи он савдогарое ки аллоҳ дар касбу кори умру ҷоншон ҳоз баракат дода, алҳамдулиллоҳ савдо мекунанд. худованд пеши кортона боз ҳам кушода бикунанд. мегӯяд сухан бисёр доно андаке гӯй, якеро сад магӯй, садро яке гӯй. ягон гапи пасту баланд боша маъзарат мехоҳем ва алҳамдулиллоҳ ки картаи қориҷона, номраи қориҷона мегузорем. барои шаку шубҳа бори дигар мегӯям ки занг бизани хитон, алҳамдулиллоҳ бо қориҷон ҳамсӯҳбат шавем. баракаллоҳу фикум. Братья, как вы все знаете, с прошлой джума и еще на эту джуму тоже скажем, нам надо собирать 5 миллионов. Из 5 миллионов, дорогие братья, уже половина собирался, алхамдулилlah, даже больше половина. Данный день у нас на отчете 2 миллиона 558 тысяч 150 рублей. ин масҷид дар райони Октябрьский болои Кативи мегида мешавад. алҳамдулиллоҳ чихеле ки ма гуфтам ба болои навхели ҳама дар китфи якдигарӣ мехонем, ҷо бемехонад танга. ба ҳам хотир мақсад гузоштам ки як участка бихарам дар 5 миллион. алҳамдулиллоҳ 2,5 миллион қариб ҷамъ шуда, 2 миллион 600, як қайдига намераса.
الحمدلله روز جمعه دیگه الحمدلله خودم میبیام با چشم خودم الحمدلله برای شما نشون میدیم اچات میتیم با چند خدر جمع شده که جمعه رو الحمدلله تو چسکا خریدن 2.5 میلیون دیگه لازمه الحمدلله حرکت بکنیم و غیرت نشن الحمدلله حرکت بکنیم این خطو با چشم سر ببینید که چه مردم توبه خواندن سجده را در کتفی یادگاری میکنیم بارک الله فیکم